маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод гардид фарогири тамоми самтҳои фаъолияти соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат ба ҳисоб меравад ва ба назари банда аз паёмҳое ки қаблан ироа шуда буданд фарқи куллӣ дорад. Як фарқи муҳими ин паём аз он иборат аст ки ҷумҳурии тоҷикистон ба марҳилаи нави рушду инкишофи худ ворид гардида истодааст ва сол то сол сатҳи некуаҳволии мардум беҳтар гардида истодааст ва ин ҳама дар заминаи тадбирҳое ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон андешида мешавад ба амал омадааст ва гумон мекунам нуктаҳое ки дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон зикр гардидаанд дар оянда барои боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум мусоидат менамояд ва хушбахтона як фарқи паём ба назари банда дар он аст ки дар солҳои гузашта музди маоши кормандони соҳаҳои бюҷетӣ аз 15, 20 то 25% зиёд мегарданд. Имсол аз 1 моҳи июл маоши кормандони ин соҳаҳо беш аз 40% зиёд мегардад ки барои боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи некуаҳволии яъне кормандони ин соҳа аз ҷумла кормандони соҳаи илм, муаллимон ва кормандони соҳаи фарҳанг мусоидат менамояд. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки мактабу маориф, соҳаи фарҳанг, соҳаи илм ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. Ва як нуктаи муҳими дигаре ки дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон зикр гардид, ин вобаста ба шароити имрӯза аз нав дида баромадани бозёфт ва кашфи канданиҳои фоиданок ба ҳисоб меравад ва дар ин маврид ба сарёсати геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастурҳои мушаххас дод ва гумон мекунам барои амалӣ гардидани ҳамин нуктаҳое ки дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон зикр гардидаанд донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳам яъне ҳиссаи арзанда гузошта метавонад, зеро дар факултети геологияи донишгоҳи миллии тоҷикистон яъне мутахассисони соҳаи геология тайёр карда мешаванд ва хушбахтона ба наздикӣ дар ин факултет бо ташаббуси роҳбарияти донишгоҳ 2 лабораторияи замонавӣ ба фаъолият шурӯъ карда шуд. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон дуруст зикр карданд ки барои аз байн бурдани чунин нобасамониҳо дар минтақаи шарқи наздик роҳи ягона ин амалӣ гардидани қатъномаҳои аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид қабул гардида ва ташкили давлати мустақили Фаластин мебошад. Гумон мекунам ин бисёр як мавқеъ буд ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар паёми имсолаи худ ба маҷлиси олӣ яъне бисёр ба таври мушаххас кӯтоҳ баён карданд ки ин мавқеи давлати тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ бозгӯ менамояд.